иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиар-кортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. бинандаҳои азиз, бароятон салом арз мекунем. Даст задан ба кор амалҳои ғайриқонунӣ ва ҳар гуна зуҳуроти номатлуб аз пешаи ашхоси ҷинояткор ба ҳисоб рафта, бо мақсади пешгирӣ ва мубориза бо он кормардони мақомоти корҳои дохилӣ дар сафи пеши мубориза қарор мегиранд. намоиши ахбори вазорати корҳои дохилӣ ин лаҳза бо шарҳи якчанд ҷиноят ки дар рӯзҳои охир ошкору мавриди тафтиши кормандони милитсия қарор гирифтааст, бароятон пешкаш мегардад. бо шумо ҳастам мо Рухсор Таваллузода. ба доми ашхоси фиребгару қаллоб нафароне меафтанд ки хеле содаву самимӣ ва зудбовар мебошанд ва дурӯи бо меҳнати сангину машаққатҳои зиёди ба даст овардаашонро осон ба боди фано медиҳанд. дар як бозии интернетӣ ки аз ҷониби қаллобони хориҷӣ ташкил карда шудааст, зиёда аз 10 000 шаҳрвандони кишвар шомил гардида, ҳар кадоме аз 150 сомонӣ то 100 000 сомонӣ маблағгузорӣ карда фиреб хӯрданд. гузориш дар ин хусус. мардумфиребону қаллобон имрӯзҳо шабакаҳои иҷтимоии интернетиро майдони кирдорҳои мардумфиребии худ қарор дода, бо истифода аз номи ширкатҳои машҳури ҷаҳонӣ ва логотипи онҳо шахсони соддаву зудбоварро ба доми худ кашида, бо ташкили ҳар гуна бозиҳои бурноки интернетӣ маблағҳои шаҳрвандонро аз они худ менамоянд. аксари чунин қаллобон шаҳрвандони хориҷӣ буда, дар хориҷи кишвар тавассути шабакаҳои интернет ба ташкили чунин бозиҳои бурнок ки гӯё маблағҳои пардохтнамудаи шаҳрвандон зиёд мешавад, машғул гардида ба мардумфиребӣ даст мезананд. далелҳои зиёд буданд ки шаҳрвандони мо бахусус ҷавонон ба чунин бозиҳо аз қабили докодемо ва дигар шакли бозиҳои интернетӣ маблағгузорӣ намуда фиреб хӯрдаанд. мониторинги шабакаҳои иҷтимоӣ ва барномаҳои мессенҷерӣ нишон дод ки аз ҷониби шахсони номаълум зери ниқоби барномаҳои фейкии KFC, Газпромнефт, Душанбе Сити ва ғайраҳо бозиҳои бурднок бо гузоштани аксҳои чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ ташкил намуда, бо ин роҳу восита дар асоси нақшаҳои тарҳрезинамудаи худ ва қаллобонаи худ маблағҳои мардумро тасарруф намуда ба суратҳисоби бонкҳои хориҷӣ интиқол дода ба манфиати шахсии худ истифода карда истодаанд. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки аз ҷониби қаллобон бо ташкил намудани барномаҳои сохта аксу наворҳои чеҳраҳои шинохтаро гузошта ба зеҳни сохта искусствени интеллект овози онҳоро бо забони тоҷик мутобиқ намуда бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт дар барномаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерӣ истифода карда истодаанд. бо назардошти гуфтаҳои боло аз ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш менамоям ки бо чунин бозиҳои қаллобона бовар накунанд, чунки ба иқтисоди хонаводаи онҳо зарарҳои вазнин ва махсусан вазнин расида истодааст. дар асоси муроҷиати шаҳрвандон ба мақомоти милитсия, боз мардумфиребии шахсони хориҷии номаълум ошкор гардид ки ҷинояти қаллобӣ дар ҳаҷми махсусан калон содир шудааст. шахсони номаълум тавассути шабакаи интернетӣ барномаи худро бо номи KFC таъсис дода, бо баҳонаи бурд намудани маблағи пулӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷалб намуданд. бозии мазкур аз моҳи майи соли 2024 шурӯъ гардида то охири моҳи октябри соли 2024 фаъолият намудааст. дар ин бозӣ зиёда аз 10 000 шаҳрвандони кишвар шомил гардида, ҳамчунин иштирокчии фаъол бозӣ намуданд ва ҳар кадоме аз 150 сомонӣ то 100 000 сомонӣ дар ин бозӣ маблағгузорӣ карда фиреб хӯрдаанд. шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Имомқулов Санҷар Ёдгорович соли таваллудаш 2002 сокини ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд дар содир гардидани ҷинояти мазкур ба қаллобони хориҷӣ мусоидат намудааст. қаллобони хориҷӣ корти бонкии Имомқулов Санҷарро ки ба бонки Душанбе Сити алоқаманд аст, ба мизоҷони худ пешниҳод намуданд ва маблағҳо ба суратҳисоби номбурда гузаштааст. аз рӯи нишондоди гумонбаршуда аз моҳи сентябр то аввали декабри соли 2024 ба корти бонкии Душанбе Ситии ӯ ҳамарӯза аз 100 то 200 000 сомонӣ ҷамъ ба маблағи 19 миллион сомонӣ ворид шудааст ки Имомқулов Санҷар ин маблағҳоро ба қаллобони хориҷӣ фиристодааст. моҳҳои сентябранда аз телеграм беланавист ки корҳо даъват кард ва ман гуфтам чӣ хел кор
و گفت که دوشنبه سیتی داری میگفت و گفتم و یک روز به از دوشنبه سیتی از 3 تا 300,000 سوم کار کرده میتونی گفت. من گفتم چی خیلی گفتم و گفت که دوشنبه سیتی کارتی تو رو سوم میپردم و گفت که من گفته که جایی به وارد میکنی گفت و من گفتم که این غیر قانونی کار نیست میگفتم و نه این شرکت یک خصوصی شرکت هایی که غیر قانونی نیست گفتم و من باور کردم کار سر کردیم تا ماه سپتامبر تا دکبر 19 میلیون چیریز کرده من وارد شد و گفته که چیریز گفته همین بیل گفته که جایش بپرداختم. یک روز چقدر مبلغ به کارت شما وارد میشه؟ از 100 تا 200,000 سوم میبیاد. من گفته که بیل گفته که جایش وارد میکنم. وقت‌های اخیر عریضه‌های شکایتی شهروندان با وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در خصوص قلابی شخصانی با تفتیشات نامعلوم وارد می‌گردد که توسط شبکه‌های اجتماعی اینترنتی صادر گردیدند. گمانبران چنین شکل جنایت شهروندان خارجی بوده شخصیت و شهروندی آنها با مقامات تفتیشات معلوم نیست. تشکیل کنندگان بازی برنوک KFC نیز شهروندان خارجی بوده از سبب آنکه شخصیت و شهروندی آنها با ما معلوم نیست دسترس کردن آنها برای بازپرسی امکانیت ندارد. از این لحاظ از شهروندان خواهش می‌نماییم که به دام فریب چنین خلابان نافتند و با بازی مردم فریبانه اینترنتی باور نکنند که برقرار کردن ضرر آنها امکان ناپذیر است. در ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان عاید به حالت مذکور پرونده جنایتی آغاز کرده شده مورد تفتیش پیشکی قرار دارد. برای مساعدت نمودن به شهروندان خارجی جمهوری تاجیکستان امام قلوف سنجر یادگار جانوی سنه تولدش 21 ایولی سال 2002 دستگیر کرده شده. نسبتش پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 4 بند ب کدس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده. تفتیشات ادامه دارد. با پیشنهاد مطلب مذکور از کل شهروندان به خصوص نسل نورس و جوان خواهش می‌نماییم که فریفته چنین قلابان و بازی‌های برناک اینترنتی نگردیده مبلغ‌های خود را بیهوده از دست ندهند. برای نفران جنایتکار بخصوص غارتگران منبع غارت مهم نیست. مهم به دست آوردن درآمدی مفت می باشد. بعضا رفتار جنایتکارانه چنین نفران باعث آن می گردد که به سلامتی شهروندان ضرر جبران شونده می رسد. در شهر لیوکان یک جنایت غارتگری به قید گرفته شد که در نتیجه مبلغ و تلفن صاحب خانه تصرف گردیده است. شرح این جنایت در گزارش پالکونیک میلیسیا افقی قادریان. با شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر لیوکان جوانی 18 ساله ساکن ناحیه 5 شهروند قوت صلاح‌الدین با عریضه مراجعت نمود که در تاریخ روزهای 10، 11 و 13 دکبر سال روان 2 نفر شخصان نامعلوم وارد خانه موقتیش واقع در کوچه آبشاران شهر لیوکان گردیده و به یگان اساس و رولت کوب می نمایند و از همیان الکترونی دوشنبه سیتیش 540 سامانی مبلغ پولی را به حساب خودشان میگذارند و یک عدد تلفن موبیلی تمغه آیفون 15 و 1000 سامانیش را نیز تصرف نموده از جای حادثه غیب میزنند. هنگامی گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیای شهری لیوکان 2 نفر از ساکنان شهری مذکور با گمان صادر نمودن جنایت غارتگری دستگیر کرده شدند. اینها قربانزاده مهریدین سال تولدش 2001 و اشرف دولت مراد سال تولدش 2002 می باشند که دست به کردارهای خلاف قانون زدند. عین زمان گمان بر شوندگان در حبس پیشکی قرار داشته با دسترسی ماده 248 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبتشان پرونده جنایتی آغاز گردیده. تفتیشات ادامه دارد. فروش انتقال مواد طرفگری حالت جنایتی است که به حیات و سلامتی اهل جامعه تهدید میکند. نوابسته از مبارزه به امانی میلیسیا گروه‌های الهیده با هر راه و واسطه طریق قاچاق مواد پیراتکنیکی را به حدود کشور وارد نموده میخواهند درآمدی مفت به دست آورند. عاید مصادره چنین موادهای به روح و روان انسان ضرر آورنده گزارش نوبتی را تماشا کنید.
новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ ва боздошту ба ҷавобгарӣ ҷалб намудани паҳнкунандагони маводҳои тарфгарӣ мутаассифона ҳастанд нафарони алоҳидае ки бо рӯи қочоқ маводҳои пиротехникиро вориди ҷумҳурии тоҷикистон намуда мехоҳанд аз фурӯши он фоида ба даст оваранд. ҳамасола дар арафаи таҷлили соли нави мелодӣ кормандони мақомоти милитсияи пойтахт бо мақсади дар сатҳи орому осоишта ҷашн гирифтани он рейду амалиётҳои санҷиширо амалӣ намуда то андозаи пеши роҳи паҳншавии маводҳои тарфгариро мегиранд. танҳо давоми моҳи декабри соли ҷорӣ чандин далели фурӯши паҳнсозии маводҳои тарфгарӣ ошкор карда шуда нафарони ба фурӯши он машғул буда дастгир карда шуданд. аз ҷумла дар натиҷаи баргузории як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино ҳангоми ба фурӯш гузоштани маводҳои пиротехникӣ Шаҳрванд Алимов Сомон сокини 25-солаи шаҳри Душанберо дастгир намуданд. зимни кофтуков аз номбурда беш аз 32 000 дона маводҳои пиротехникӣ дарёфту мусодира карда шуданд. маводҳои тарканда харидорӣ кардам ва ба мақсади пули зиёд ба даст овардан, аммо кормандони вазорати корҳои дохилӣ маро дастгир намуданд. инчунин зимни баргузории як амалиёти дигар Ибодов Баҳриддин сокини 39-солаи шаҳри Душанбе зимни фурӯхтани маводҳои тарфгарӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шомансур дастгир карда шуд. зимни санҷиш аз номбурда дар умум беш аз 57 000 дона маводҳои пиротехникӣ дарёфту мусодира гардиданд. коробкаи хлопушкара 2 коробкара харидорӣ кардам ва хостам 4000 бифурӯшам, аммо кормандони милитсия мана дастгир кард. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати гумонбарон маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ бо модда 199 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон тафтишоти пешакӣ идома дорад. бори дигар аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки аз фурӯш ва истифодабарии маводҳои пиротехникӣ худдорӣ намоянд ва оромии шаҳрвандонро дар рӯзҳои таҷлили соли нави мелодӣ халалдор насозанд. корбарии оперативии милитсияи шаҳри Бӯстон вобаста ба муайянсозии афроди ба фолбинӣ машғулшаванда ки хизматрасонии онҳо куллан ғалат ва гумроҳсозанда мебошад, фаъолияти пардапӯшонаи фолбинии гузарор Шаҳрванд Қосимова Санавбар истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унчии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ошкор сохт ки бар ивази аз 30 то 100 сомонии шаҳрвандони хурофотпараст ва ба ҷодую фолбин боваркунандаро дар хонаи истиқоматиаш қабул мекард. Ama megan ki hemin doyratam kim çıkan ama çiz mebrod megan. Sabuk mekan. Ha, odamı kapaş, boğarı mekede ki istey xalos. Sonra itxun ki siller mekranın korna mefarmo, inan bazı retki odamı var. İna peştara haman bir orta diga hoşandı. Her yakta imber ilmi cuhta garondam, ilmi örüs garondam, ilmi baxşi, ilmi mula, ilmi otun. Kadon bandahoyi ki milletaş ve boşa jodu. Ajodu beyrun kumton gufta, hamixe gufta gidem ben. Sonra yine sözleneşe hami tuxum kedi. Yani joy partayton jonash ve jon mebravaziyonu. ваъдаҳои бофтаю дурӯғин ба мисли гӯё гарм карда тавонистани муносибати оиладорӣ, пешгӯӣ, тақдир ва дигар хизматрасониҳо вобаста ба саломатӣ, кушоиши кор, бахткушоӣ, киносилаю давобахшӣ аз маризиҳои гуногун равиши фаъолияти ғайриқонунии ҳуқуқвайронкунанда мебошад ки бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои сахту карахт Санавбарҷон Қосимова анҷом медод. ӯ дар ҳоле чунин хизматрасонӣ мекунад ки худаш ба он бовар надорад. дорандаи ин гуна қобилияти фавқулода ҳадди ақал ҳаёти шахсии худашро ба тартиб медарорад. начун қаҳрамони гузориши мо машғулшавандаи сеҳру ҷодугарӣ Қосимова аз саломатӣ шикоят мекард. Кадом навъи хизматрасонӣ аз шумо талаб мекунанд? Агар сабуки шавҳарам ҳар хел ҷо наравад ё ягон ошиқ мешад ку ягон касба ҳамун ҷудо нашавам мегирад ё негуфта масъалао мебиёд. ҷо бовар дорӣ? Ман боварим набуда аз сар ин корам ба худам ба. Ман касалам гуфта гифтиям ман бовар какам пирои кораше. барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ нисбати Санавбарҷон Қосимова тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳуқуқвайронкунанда ба милитсия нишондод медиҳад ки асосан занҳо аз хизматрасонияш истифода мебаранд. бори дигар таъкид менамоем ки аз рафтан ба дари фолбин ва сеҳргару ҷодугар ирода ноустувор ва чунин эътиқоду боварӣ шахсро ба гумроҳӣ мебарад.
сеҳатмандию саломатии ҷисму бадан барои ҳар як нафар беҳтарин неъмат ва сарват аст. ҳар ки аз дард ё ҷароҳати азият мекашад хуб медонад ки тани солим чӣ давлати бузург мебошад. гузориши навбатӣ дар он хусус таҳия гардидааст ки як нафар сокини шаҳри ваҳдат бо вуҷуди солимию бардам будан худро маъюб нишон дода дар ҳудуди шаҳри кӯлоб ба талбандагӣ машғул гардидааст. ҳамкоронамон оид ба аъмоли ноҷавонмардонаи ин нафар гузориш таҳия карданд. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри кӯлоб кирдорҳои мардумфиребонаи яке аз ин нафароне ки ҷисман солиму бардам аст зоҳиран худро ҳамчун маъюб вонамуд менамуд дар ҳудуди шаҳри мазкур ошкор карда шуд. ин нафар Зиёев Қурбон Тешаевич соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Ваҳдат ҷамоати деҳоти Баҳор деҳаи Тундара мебошад ки роҳи дарозиро аз шаҳри Ваҳдат тай карда дар кӯчаҳои шаҳри Кӯлоб ба талбандагӣ машғул гаштааст. ба мақсади мардумфиребӣ дар шаҳри Кӯлоб омадам. худамро маъюб гирифта халқро фиреб кардам. вобаста ба ин ҳолат нисбати номбаршуда тибқи талаботи моддаи 469 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. ҳолатҳои танбашавии воситаҳои нақлиёт ки аз ҷониби бархи ронандагон ба таври сунъӣ ба вуҷуд оварда мешавад имрӯзҳо воқеан яке аз мушкилоти асосӣ дар роҳҳои нақлиётгарди кишвар хусусан пойтахт ва марказҳои маъмурии вилоят ва шаҳрҳо ба ҳисоб меравад. оиди санҷишҳои нозирони бозрасии давлати автомобилӣ дар ҳудуди шаҳрҳои Истаравшону Исфара ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. бо мақсади татбиқ намудани талаботи роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар самти бартарафсозии ҳолатҳои танбашавии нақлиёт ва дигар қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки ба бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа эҷод менамоянд, ҳайати шахсии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан бо ҷалби кормандони бахшу хадамотҳои шӯъбаи мазкур чорабиниҳои назоратӣ гузаронида бо се шохаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, ронанда, пиёдагард ва мусофир корбарӣ менамоянд. кирдори баъзе аз ронандагон ки дар қатори дуюму сеюми самти ҳаракат воситаи нақлиёт мегузоранд ё ба аломати роҳ итоат накарда қоидаи ҷои ивазкуниро риоя намекунанд, ба тангу маҳдуд шудани роҳ ва танбашавӣ боис мешавад. чунин ҳолатҳо асосан дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Истаравшан ҳангоми намозгузорӣ дар саҳни масҷидҳо ва гирду атрофи марказҳои савдою хизматрасонӣ ба мушоҳида мерасад. баҳри ба вуҷуд наомадани мушкилоти танбашавӣ, нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ бо дастрасии талаботҳои моддаҳои 346 ва 325 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати ронандагони беинтизом маводи маъмурӣ тартиб дода истодаанд. ҳама рӯза аз 10 то 20 чунин намуди қоидавайронкуниро бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Истаравшан ба қайд мегирад. аз тарафи пиёдагардон новобаста аз сину сол риоя накардани қоидаҳои пешбинишудаи ҳаракат дар роҳро низ метавон дар шаҳри Истаравшан бахусус роҳи нақлиётгарди гирду атрофи бозори марказӣ изтиробангез унвон кард. ҳаракати пиёдагардон қадқади роҳи самти ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва бепарвоёна гузаштан аз дилхоҳ минтақаи роҳ дар ин масир мушоҳида мешавад ки ҳолати воқеӣ ба вуҷуд оварандаи ҳодисаҳои нохушии роҳу нақлиётӣ шуда метавонад. ин гуна ҳодисаҳо бо оқибати нохушро милитсияи шаҳри Истаравшан ба қайд низ гирифтааст. истифода накардани пиёдагардон аз гузаргоҳ агар як тарафи масъала бошад, ҷанбаи дигар мавҷуд набудани хатҳои рӯизаминӣ ва аломати пиёдагард дар ин мавзеи сермошин мебошад. корҳои назоратӣ тарбиявии милитсия басанда нест ки камбудии мазкур дар шаҳри Истаравшан бартараф карда шавад то он замоне ки ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ амалан эҳтиёткору боинтизом ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барояшон одат нагардад. милитсияи шаҳри Исфара низ бо ташкили фаъолияти густурда ва ба танзимдароранда дар самти риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баҳри бартарафсозии мушкилоти танбашавӣ корбарӣ намуда истодааст. дар баробари нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ ва нозирони минтақавии милитсия дигар бахшу хадамотҳо ҷалб шуданд. бепарвоёна дар қатори дуюму сеюм таваққуф кардани воситаи нақлиёт аксаран дар саҳни масҷидҳо, бозори марказӣ ва гирду атрофи автовокзали минтақаи маъмурии шаҳри Исфара ба мушоҳида мерасад ки дар натиҷаи корҳои назоратию тарғиботӣ аз тарафи масъулини шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ба низом дароварда шуда истодааст. ҳолати дигари таъсиррасонанда бо мақсади пешгирӣ аз таваққуфи нодуруст ва мушкилоти танбашавӣ ин тартиб додани маводҳои маъмурӣ нисбати ронандагони қоидавайронкунанда мебошад. ёдовар шудан ба маврид аст ки пурзур намудани назорат ва хизматбарӣ дар самти риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба он хотир аст ки бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин ва рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ коҳиш ёбад.
کارمندان سراسات خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جهت پیشگیری از حادثه‌های سوختار این نوبت کارهای پروفیلاکتیکی فرماندهی را در مرکزهای دلخوشی حدود شهر وحدت و ناحیه رودکی دایر نمودند. گزارش از رفتی چوربینی. کارمندان سراسات خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی و نهادیان در پایتخت پیوسته کارهای نظارتی را در انشاءات تعیینات گوناگون دایر می‌نمایند. با مقصد رعایت قاعده‌های بی‌خطری از سوختار، پیشگیری عامل و حالت‌های مساعدت کننده به حادثه‌های ناخوش در اساس نقشه چاره‌بینی‌های وزارت کارهای داخلی، متخصصان سراسات خدمات دولتی آتش‌نشانی این نوبت تدبیرهای پروفیلاکتیکی آتش‌نشانی را در مرکزهای دلخوشی راه‌اندازی نمودند. زیرا اجرای تدبیرهای مجموعی صحوی برای سر نزدن حادثه‌های احتمالی سوختار زمینه می‌گذارد. در جریان تدبیرهای نوبتی کارمندان ساحه مرکزهای دلخوشی شفرنگ، تنگایی و شام موج که در حدود شهر وحدت جایگیر میباشند از نظر گذراندند. طور معلوم گردید در مرکزهای بالاذکر طلبات قاعده‌های بی‌خطری از سوختار به این نوبت گرفته نشده است. چون این رفتار خنک‌نظرانه مسئولین میتواند حادثه‌های ناخوش را در پی داشته باشد. همین گونه حالت را کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی در مرکزهای دلخوشی موج، ستاره و جوانان ناحیه رودکی نیز آشکار نمودند. طور معلوم شد رعایت قاعده‌های بی‌خطری از سوختار و تدبیرهای صحوی اجرا نگردیده است. از جمله خطای انتقال برق خلاف شرط‌های تکنیکی گذرانده شده، خطر سرزدن سوختار از احتمال دور نیست. علاوه بر این در سمت اجرای قاعده‌های بی‌خطری از سوختار هم صاحبکاران خنک‌نظری می‌نمایند. جای تاکید است که نسبت به مسئولین این مرکزهای دلخوشی از جانب کارمندان سراسات خدمات دولتی آتش‌نشانی چاره‌های دخلدار با تطبیق قرارهای جریمه‌بندی عملی کرده شد. در گذشته نیز ضمن گذراندن چنین تدبیرها به صاحبکاران امرنامه‌های مقامات نظارت دولتی بی‌خطری از سوختار و صنعت‌ها سپرده شده برای اصلاح کمبودی‌ها مهلت پیش بینی شده بود. متأسفانه در اکثر موارد مسئولین چنین مرکزهای دلخوشی خنک‌نظری نموده طلبات موجوده را رعایت نمی‌کنند. چنین کارهای سنجشی نظارتی و دستوردهی از جانب کارمندان سراسات خدمات دولتی آتش‌نشانی ادامه دارد. بینندگان گرامی، تنها احترام قانون و نظام و ترتیبات میتواند کفیل آسایشتگی روزگاری هر کدام شما باشد. خیر، شاد و پیروز باشید. اقدام جدید از مغازه مال‌های تکنیکی بهترین، نرخ‌های دسترس با صفت بلند. شما می‌توانید با طریق کردیت حتی از دولت‌های همسایه نیز با واسطه پیار کارت‌ها تجهیزات تکنیکی را خریداری نمایید. از منزل زیست خود نبرآمده زنگ زده فرمایش دهید و مال و محصولات رایگان به منزل شما رفته می‌رسد. سراغ ما شهر خوجند، کوچه آزادی 46A، مغازه مال‌های تکنیکی بهترین. تماس 92 703 77 70.